салом ба ҳамон инсоное ки чун ҳамешагӣ аз он тарафи экран моро тамошо карда истоданд. дар оғоз кулли бинандагонро бо омадани моҳи муборак, яъне моҳи шарифи рамазон аз самими қалб табрику таҳният менамоем ва омадани ҳамин моҳ моро боз ҳам бедор кард ва тасмим гирифтем ки бо фарорасии шом ҳаддалимкон, мо намегӯем ки ҳар шом, ҳаддалимкон бо чеҳраҳои шинохта дар як фазои воқеан ҳам дилнишин ҳамсӯҳбат шавем. Алло қарор дорем дар тарабхонаи дӯстӣ. Мо бояд дар оғоз миннатдории худро ба маъмурияти ин тарабхона бирасонем ки ба мо ин қадар шароити хубе фароҳам оварданд ва нахуст ҳамсӯҳбати мо нафаре ки гуфта метавонем ки воқеан ҳам арзи ҳастияшонро барои рушди телевизион дар кишвар бахшиданд. устоди азизи мо Азамхон Акбаров. Ассалому алайкум. Салом алайкум. Ассалому алайкум. Хуш омадед. Ташаккури зиёд. Ассалому алайкум муҳтарам тамошобинони телевизиони Somon HD. Хурсанд ҳастем ки моро барои суҳбат ба телевизионатон даъват кардед. Сипос. Ин нишасти мо ном гирифтааст ифтор ва дидор. Яъне ҳам ифтор мекунем. Ду дар як. Бале. Ва ҳам аз дидори ҳамдигар баҳраманд мегардем. Бисёр хуб аст. Бисёр хуб аст. Назар ба дигар нафарон ман Азамхон Акбаровро бисёр мебинам, зеро ки мо бо эшон ҳамсоя ҳастем, дар ҳамсоягии устод қарор дорем ва боз ҳам ҳамон дидори мубораки шумо. Саломат бошед. Саломат бошед. Бисёр хурсанд ҳастем ки чунин суҳбатҳо ҳастанд. Бисёр хурсанд ҳастем ки бо баҳонаи ифтор моро ба дидори тамошобинони телевизиони Somon HD даъват кардед ва ман ҳам тасдиқи онро мекунам ки шахсан ман нисбати телевизиони Somon HD ва дигар телевизионҳое ки дар қаламрави вилояти мо фаъолият мекунанд, пахши барномаҳояшонро манзури тамошобинон мегардонанд, бо як назари нек, бо як хайрандешиву хайрхоҳӣ назар мекунам. Барои ҳамин барои ман дучанд хурсандиовар аст ки маҳз шумо маро барои иштирок дар барномаи худ даъват кардед. Ман боядам қайд кунам ки шумо аввалин меҳмони мо. Ин якум барнома. Бале. Хело хуб. Кӯшиш мекунем ки якум барномаи беҳтарин шавад. мо медонед як тасмиме гирифтем ки аз устод корро оғоз кунем, охираш ба хайр мешавад. Худо хоҳад. Саломат бошед. Саломат бошед. Модоме ки моро устод мегӯед, барои устодгӯитон ташаккури зиёд. Набошад ман намедонам то кадом андоза ман дар ҳақиқату дар асл ба шумо ҳаққи устодӣ дорам, лекин иззат мекунед, устод мегӯед, ташаккури зиёд. Аввалин суоли мо рӯзадор аст устод? Албатта. Пас имконият ҳаст ки то вақти даҳонкушоӣ мо бо шумо суҳбате ороем. Бо камоли майл. моҳи ки Рамазон ки аст, чӣ корҳо имрӯзҳо шуморо банд кардааст? Аз фурсати муносиби барномаи шумо истифода бурда мо ба тамошобинони телевизиони Азия ҳам, шояд дар байни тамошобинони Somon HD тамошобинони телевизиони Азия ҳам бошанд, гуфтанӣ ҳастем ки мо тӯли 2 ҳафтаи охир сахт бо модернизатсияи техникии телевизион машғул будем, яъне ки ҳадаф аз ин гуфтаҳои ман он аст ки мо кӯшиш ба харҷ додем ки телевизиони Азия мисли дигар телевизионҳо ба формати сифати баланд, яъне ки HD гузарад ва ман тамошобинонро огоҳ мекунам, эълон мекунам ки телевизиони Азия минбаъд дар формати сифати баланди Full HD пахш мешавад. Шумо ҳам корманд ва ровии телевизион ҳастед, медонед ки новобаста аз Рамазону новобаста аз дигар рӯзҳо мо ҳамеша дар кӯшиши он ҳастем ки тамошобинон барномаи хуб тамошо кунанд. Чун асри 21 аст, бинандаҳоам хеле нозук шуданд. Албатта, хеле нозук шуданд. Ба завқи бинанда маъқул шудан, завқи бинандаро қонеъ карданам инам худаш як кори бузург шуда мондааст. Пеш бинандаҳо бо камтарин масалан мавод қонеъ мешуданд, лекин сол аз сол бо он ки рушди технологияҳои баланд рушд мекунанд, телевизионҳо рушд мекунанд, рақобат дар фазои телевизионӣ бисёр бузург аст, бинандаҳо ҳам хело серталабу завқашон баланд шуданд. Ман таҷрибаи зиёд надорам дар ин ҷода. Агар иштибоҳ накунам 7 сол гузашт, наздики 8 сол мешавад, вале ман аҳамият медиҳам ба як чӣ. Чаро ки телевизионҳои мо, телевизионҳои маҳаллӣ чеҳраҳои ҳамдигарро ба барномаҳояшон истифода намебаранд ё баъси меҳмон даъват намекунанд. Не, барои чӣ ман чандон бо ин гуфтаҳои шумо розӣ нестам. Яъне шумо дар назар доред ки ровиҳои ҳамдигара ба барномаҳои якдигар. Ин кор пеш буд. Шояд ки бо сабаби пандемия ин кор андаке камтар ба назар мерасидагӣ шуд, лекин буданд вақтҳое ки мо бо телевизиони Симои Мустақили Якум, бо телевизиони Диёр, бо дигар телевизионҳо ҳамкорӣ доштем ва дар барномаҳои ҳамдигар иштирок мекардем. Масалан дар барномаҳои Соли навӣ
шояд ки аз рӯи мушоҳидаи шумо солҳои охир камтар ба назар мерасад, лекин дар асл чунини бад не. Аммо он тасмиме ки шумо гирифтед ва аз ман оғоз кардед, аз сарвари телевизиони Азия, рости гап бисёр ба ман хуш омад, бисёр таби манам болида шуд ки шумо нотарсона ва далерона ин корро кардед ва ман гумон мекунам ки будани ман ва иштироки ман дар барномаи шумо то як андоза шояд ки ба он таъсир гузорад ки тамошобинон ва теъдоди тамошобини шумо ҳам зиёдтар шавад. ва тавассути телевизиони шумо шояд ки теъдоди тамошобинои мо ҳам зиёд шавад. яъне ки мо метавонем аҳён дар барномаҳои ҳамдигар меҳмон шавем. аммо гумон мекунам ки масалан чеҳраи Маҳмудхон Аҳрорӣ барои пеш бурдани телевизиони Сомон бисёр аҳамияти бузург дорад, ё ки чеҳраи дигар нафар барои пеш бурдани кор ва имиҷи телевизиони дигар. мо албатта метавонем ки меҳмони ҳамдигар бошем, мисли имрӯз ки дидор дар ифтор ташкил кардед ва ин бисёр ҳам тасмими хеле хуб аст. сипос. шумо ҳамчун мутахассиси ҳамин ҷода аз вазъияти телевизионҳо қонеъ ҳастед? ман як чизро мегӯям, ин савола аз ман бисёр нафарон мепурсанд. ман як чизро мегӯям, ман гумон мекунам ки телевизионҳо ба ғайр аз оне ки онҳо бо пахши барномаҳо машғул ҳастанд, бояд ки иқтидору нерӯву имконият дошта бошанд ки барнома ҳам таҳия кунанд. на ҳама телевизионҳои биёед гӯем шаҳри хуҷанд ё ки вилоят имкону иқтидору шароит доранд ки имрӯз барнома таҳия кунанд. сабабҳои молиявиро ман дар назар дорам. албатта агар чуқур кофтан гирем сабабҳои зиёд пайдо шудан мегиранд, аммо ин набояд ки садди роҳи мо бошад. мо ба ҳар ҳол бояд кӯшиш кунем ки имконият дарёфт кунем, сарпараст ёвем барои барномаҳо, барое ки ҳар як барномаи барои таҳия кардан, масалан оператора маблағ додан дар кор, маош додан дар кор, монтажёра маош додан дар кор, муҳаррира маош додан дар кор, ҷои сабт, хай дигар хароҷотҳо. аз ҳамин нуқтаи назар шояд ки ман бо шумо розӣ ҳам бошам ки камтар вақтҳои охир теъдоди барномаҳои ҷолиб ва тамошобоб кам шуданд, аз он сабабе ки ман аллакай гуфтам. хулосаи гап ҳамин ки ман шахсан чандон қаноатманд нестам ва пеш аз ҳама ман аз худи телевизиони Азияи худамон қаноатманд нестам, барои он ки ман эҳсос мекунам ки дар мо потенсиал ҳаст ва мо новобаста аз мушкилоти молиявӣ ки вақтҳои охир ба назар мерасад, мо бояд кӯшиш кунем, бояд ҳаракат кунем. аммо вақтҳои охир мақому манзилати блогерон хеле боло рафтааст назар ба баррандаҳои телевизион, ровиҳои телевизион. умуман охири ҳамин роҳро шумо дида истодаед? блогерҳо роҳи худашон киде ва ё аудиторияи худашона доранд, лекин ба ҳар ҳол нуқтаи назари шахсии ман ин аст ки ба ҳар ҳол мақом ва манзилати телевизион нисбат ба блогерҳою, нисбат ба тиктокерҳою дигаро ман ҷиҳати молиявия дар назар надорам. ман ҷиҳати нуфузу таъсиргузориву ҷиҳати мақомро дар назар дорам. ба ҳар ҳол медонед ровии телевизион ин нигоҳи шахсии ман аст. албатта блогерҳо хафа нашаванд, писари худам ҳам блогер. ба ҳар ҳол ман гумон мекунам ки ровии телевизион, корманди телевизион иззату эҳтиром ва нуфузаш дар назди мардум нисбат ба блогерҳо бештар аст. ин нуқтаи назари шахсии ман аст. ин мақомашро аз даст намедиҳад ҳеҷ гоҳ? не, агар кӯшиш кунем, ғайрат кунем, пайваста кор кунем, ҷодаҳои навро кашф кунем, аз даст намедиҳем. лекин агар бемасъулият шавем, лекин агар фаъолияти пурзӯр накунем, агар блогерҳо ҷои моя мегиранд. лекин ман гумон мекунам ки интернет ҳам бояд ки бошад, блогерҳоям бояд ки бошанд, ҳама бояд ки бошад. фазо барои ҳама чӣ хеле ки мегӯянд майдон аз далер аст. лекин ба ҳар ҳол ман гумон мекунам ки пахши омма, гуфтори омма, барномаҳои оммавӣ бояд ки як одоб, этика ва чорчӯбаи муайяни худро дошта бошанд. хуб, мо дар бораи телевизион умумӣ карда аз шумо пурсидем. акнун як бор вориди телевизиони Азия шавем. иҷозат? ба хотире ки мишмишҳо ба гӯш мерасанд ки кани территории умра куҷо рафт, фаъолият чӣ шуд, барои чӣ онҳо худашон тақсим шуда гурӯҳҳо боз ташкил карда истоданд? хуб, бисёр саволи ба маврид. ман ҳамчун продюсери барномаи территорияи умра гуфтанӣ ҳастам ки территорияи умра айни ҳол дар ҳолати гузариш аст. мо 5 сол фаъолият кардем, баъзе трансформатсияҳо рух доданд
дар қалби баъзе бачаҳо, дар фикру андешаҳои баъзе бачаҳо. Ин як чизи табиӣ аст. бояд ки мо ба ин чизҳо аҳамият диҳем, бояд ки бо назардошти ҳамин чизҳо фаъолиятро пеш барем ва гумон мекунам ки территорияи Юмра ҳамчун як майдони кашфи истеъдодҳо, ҳамчун як лабораторияи истеҳсоли контенти ҳаҷвӣ боқӣ мондааст ва мо кӯшиш дорем ки аз нав ҳамин чизро на барқарор созем, яъне ки фаъолиятро идома диҳем, шояд ки бо дигар чеҳраҳо, шояд ки дар дигар равия, аммо территорияи Юмра ҳамчун лабораторияи истеҳсоли контенти ҳаҷвӣ амал мекунад ва рӯзҳои наздик ё ки моҳҳои наздик шумо аз ин бохабар мешавед. ҳоло маълум нест ки бо кадом чеҳраҳо? Инаш ҳоло махфӣ. хоб замоне ки территорияи Юмра ташкил гардид, онҷо гурӯҳ ҳаҷвнигорони ҷавон аъзо шуданд, дигар шоу буданд, таҷик шоу буданд, камеди шоу буданд, вале таҷик шоу барвақттар аз бозӣ баромаданд. хуб овозҳои паҳн гарданд гӯён ки шумо шарте гузошта бошед ки бояд ҳама зери як рамз кор кунад, яъне рамзи территорияи Юмра. вақте агар шумо аъзо бошед, таҷик шоуро як тараф монед. Не, ба фикрам хай рости ман дар ёд надорам, мо ин хел сахт дар ҳамун давраҳои аввали кор мо ин хел сахт шартҳои сахтам гузоштагӣ набудем. Лекин мо дар ҳақиқат мегуфтем ки бачаҳо шумо метавонед ки ҳамчун камеди шоу, ҳамчун дигар шоу ва ҳамчун таҷик шоу баромад кунед, лекин барнома, унвони барномаи территорияи Юмра яки марзи ҳаҷв, агар тоҷикишба пешниҳод кунем. ман шахсан сабаби масалан барвақттар рафтани бачаҳои таҷик шоуро дар он мебинам ки ва ё имкониятҳое диданд ва ё диданд ки имконият будааст барои ин корро ташкил карда пеш бурдан ва ҳамоно хостанд ки теҳистар аз территорияи Юмра ҷудо шаванду теҳистар кори худашонро пеш баранд. ман ҳамин чиза дидам. боқӣ дигар не хафагӣ байни мо рух додаасту не ҷанҷолу ҳамин хел гуфтанд ки хай мо акун баҳс. хай мо гуфтем хай баҳс бошад баҳс. шумо набошад аз паи кори худатон мешед, мо идомаи кори худа мекунем. Тамом. маоши аъзоёни территорияи Юмра якранг буд ё ин ки вобаста ба мақом? Масалан худатон медонед ки Фаррух Сангинов назар ба дигар аъзоён мухлисонашон зиёдтар ё боз Ҷамил Тахирович. ман ба ин саволи шумо чунон ҷавоб медиҳам ки албатта аз рӯи фаъолият, аз рӯи меҳнат, аз рӯи таҷриба, аз рӯи маҳбубият ва аз рӯи дигар нишондодҳо албатта он маоше ки онҳо ба даст меоварданд аз якдигар фарқ мекард. албатта гумон мекунам ки ин аз рӯи адолат аст. маоши моҳона мегирифтанд ё вобаста ба пешниҳоди консертҳо? вобаста ба аз оне ки мо чанд пул ба даст меорем, як фоизи муайянро ба ихтиёри худи резидентҳои территорияи Юмра мегузоштем. мо кӯшиш мекардем ки бачаҳо ҳарчи бештар консерт гузоранду ҳарчи бештар фоида ба даст оранду ҳарчи бештар маош гиранд, яъне ки маош не гонорар. шумо нафаре ҳастед ки аз аввали кор онҷо будед, ташкил кунандаи ҳамин кори муҳим. ба як мақоме расид ки территорияи Юмра ман фикр мекунам ки тамоми Тоҷикистон ба ҳайрат омад ва гоҳ-гоҳ имрӯз аз дуртар рафтани ҳамин бачаҳо дилатон месӯзад. дили ман бале ягон чизи даҳшатовар ё ки ягон чизи таассуфангез рух надодааст. барои ҳамин ман ба он чизе ки ҳозир шуда истодааст, он протсессе ки ҳозир гузашта истодааст, хело бо оромона ва бо фаҳмиши хос рафтор карда истодам. яъне ки ман медонам ки ҳар 5 сол шояд ки ҳамин кризисҳо хоҳ дар тиҷорат бошад, хоҳ дар эҷодиёт бошад, ҳамин гуна кризисҳо рух медиҳанд. фақат ин чизо оромона паси сар кардан дар кору ориентирҳои худро гум кардан дар кор нею, мувофиқи мақсад амал кардан дар кор. аз оне ки мо диламо месӯзад, аз оне ки мо мутаассиф мешем, ягон чи ваз намешад. бояд ки бо сари хунук чихеле ки мегӯянд, мо бояд аз ин ҳолат бароем ва он нафароне ки барои оянда ҳам мехоҳанд ки бо ҳам ҳамкорӣ дошта бошанд, бо ҳам риштаҳо ва пайвандҳои дӯстиву ҳамкорӣ дошта бошанд, ҳам маслакон, ҳам фикроя ҷамъ карда бозам корро пеш бурдан мегирем. ҳаёт худаш ҳамин
як чӣ пайдо мешавад, як фурсат мебиёд ки шояд ки ҳамун чиз маънаван кӯҳна мешаванд ё ки аллакай талаботи тамошобин дигар мешавад, бояд ки як чизи нав созем. барои ҳамин аммо ин маънои онро надорад ки мо он нафароне ки буданду ҳастанду ва дар оянда фаъолият мебаранд мо қадр намекунем. қадрашон ҳаст, иззату эҳтиромашон ҳаст, аммо вобаста ба шароит, вобаста ба оне ки мо бояд дар оянда кор кунем, фаъолият барем, кор кардан мегирем. яъне ки эҳсосот ба дода намешем. сабаби ба дараҷаи баланд баромадани территориумро дар чӣ бошад? рақиб надоштан аз ин лиҳоз бошад? масалан ин гуна гурӯҳҳо набуд ку, дуруст? не, гумон мекунам ки рақибо буданд. масалан таҷик шоу хеле ки шумо гуфтед, камеди шоу буд, хандин камон. масалан умуман дар ҷодаи ҳаҷву мутоиба мо танҳо набудем. мо яккатоз дар майдони санъати ҳаҷв набудем ку. дар душанбе ҳаҷвнигорои зиёду бузург буданд. шояд ки аз он ҷиҳат территорияи юмора тез ба дили мардум ҷо шуд ки шояд ки ин як формати нав буд. формати нав аз он ҷиҳат ки то як андоза монандӣ ба камеди клаби россия дошт ва шояд ки ҳамин ҷавобгӯи замонам буд ки моро тезтару хубтару бештар қабул карда. ва албатта дар ин ҷода заҳматҳои бачаҳо шерзодҷон рӯзиев, далирҷон комилов, ҷамил камолов, фаррух сангинов, алишер шамсиев, музаффар зоидов, заринахон ҷумабоева, дилангез юсупов ва дигару дигаро хело назаррас аст. ман гумон мекунам ки вақте ки мо ҳамин корро оғоз кардем, як шӯру шарару завқи баланд буд. он вақт ҳеҷ кас аз даромад фикр намекард? не, фикр мекардан, лекин то ин дараҷае не. албатта ин рости гап, вақте ки як чизи нав сар мешавад, ягон кас дар бораи даромад фикр намекунад. аммо масъулияти роҳбар ҳамин аст ки набояд аз ин чиз сӯистифода бурд. роҳбар ё ки продюсер, он нафаре ки масалан масъулияти фурӯхтану масъулияти ташкил кардан бар дӯши ӯст, ӯ бояд ки то охир ба аламун иштирокчиё, ба ҳамкоро, ба резидентҳо садоқат дошта бошад ки ино ҳозир пул гуфтостагиш неку, чортанга пул кор карда мегирам, ин хел шавад агар тез барҳам мехӯрад. яке аз сабабҳои 5 сол зиндагӣ кардани территорияи юмора ҳам шояд ҳамин бошад ки мо софдилона ва бародарона ҳамаи он неъматҳое ки дарёфт мекардем тақсим мекардем. бо ҳар як аъзоёншон шартнома доштед, ҳамин тавр? ва он аъзоёни территорияи юмора, резидентҳои территорияи юмора ҳамчун кормандои телевизиони азия ман ба кор гирифта буданд. ва онҳо маош мегирифтанд. дар шартномаи онҳо ба тӯи наравед ё аз даромади тӯятон як фоизи муайян бояд ба буҷаи ин лоиҳа ҷудо карда шавад, ҳамин гуна? не, чунин набуд. танҳо дар доираи баргузории барномаҳои территорияи юмора. дигар боқӣ вай ҳаққи онҳо вай нони онҳо аст. агар ягон нафарашон масалан ном пайдо кунанду шӯҳрат пайдо кунанду шояд овозхонӣ кунанду мисли шерзод рӯзиев ё ки барандагӣ кунанд дар дигар чорабиниҳои ғайри территорияи юмора, мо ҳуқуқи маънавӣ надорем ки аз он фоиз талаб кунем, зеро ки вай аллакай нони ваё аст ва нонашон ҳалол бошад. онҳое ки моро тамошо карда истодаед, барои чӣ мо ин саволро пешниҳод кардем? ба он хотире ки алон дар шаҳр ин гуна мишмишҳо, ҳоло бо овози паст бошад ҳам, хеле давр зада истодааст ки кани лоиҳаи территорияи юмора куҷо рафт, барои чӣ аъзоёни лоиҳаи территорияи юмора як гурӯҳҳои худро ташкил карда истоданд. ба ин хотир мо ҳамин саволро пешниҳод кардем. шумо бобати овозхонӣ ҳарф задед. масалан шерзод рӯзиев ки ҳамчун ҳаҷвнигор шинохта шуданд, имрӯз ҳамкасбони ману шумо аксариятшон ба овозхонӣ ҳам даст зада истоданд. нигоҳи шумо чӣ гуна аст? ман чӣ боис карда истодааст ки онҳо равияи худро дигар карда истоданд? фақат якта чиз, агар шавқашон баланд бошаду завқашон баланд бошаду истеъдодашон ба ҳамун шавқу завқашон мувофиқ биёед, агар чаро не? масалан манам гумон мекунам ки ман хуб суруд мехонам. умуман ҳар нафар вақте ки ҳаммом медарояд ба сурудхонӣ шурӯъ мекунад. шумо ҳамин чиза мушоҳида кардед ба фикр? ман бисёр вақт ҳамун хонае ки масалан як салавот метиҳад, эхо метиҳад ё ки як акустикаи ҷолиб дорад,
майли сурудхонӣ пайдо мешавад. Яъне ки ман гумон мекунам ки ман хуб суруд мехонам. аммо вақте ки нафари дигар сурудхонии мана гӯш мекунад, шояд ки бигӯяд ки ако шумо камтар ҳоли машқ кунед. барои ҳамин ман ин гапа гуфтам ки шавқу завқ як тараф. мо метавонем ки сурудхониро дӯст дорем, аммо аз он тараф агар худо додагӣ бошад ҷур мешавад. агар овози худо надодагӣ бошад, агар ҳазор шавқу завқамо баланд бошад, албатта таланту истеъдод аз худованд метиҳад, лекин аз дигар ҷиҳат омӯзиш, машқ ва ҳамон кора такрор ба такрор кардан, пеши худ ба мақсад гузошта ҳамин касба омӯхтанам ҳаст, ба ғайр аз талант, ба ғайр аз истеъдод. истеъдод ин фавқулода як доди худо аст. аммо ман медонам инсонҳоеро ки шояд ки аз оғоз шавқ доштану истеъдод надоштанд, аммо кӯшиш кардан, меҳнат кардан, зӯр задан ва зӯр шуданд. шумо ба оғо каф мекӯбед? ман ба ҳама онҳое ки меҳнат мекунад ва истеъдоди худро қадр мекунад ва тавассути истеъдодаш ба мардум хубиву некӣ мебиёрад, кафкӯбӣ мекунад. беҳтарин. шумо нафаре ҳастед ки ба ҳама нигоҳи нек доред. кӯшиш мекунам ки чунин бошад. медонед, ман аз бисёр нафарҳо шунидам, шояд ин овозҳо ба гӯши шумо нарасида бошад. бисёр нафарон гоҳ-гоҳ пичи рост зада мегӯянд ки Аъзамхон Акбаров нисбати 5 соли қабл ё 8 соли қабл тамоман инсони дигар шуданд ва имрӯз бо он нафар озодона метавонем салом алейк кунем, аз наздик ё як лаҳза ҳамсӯҳбат шавем, аммо 8 сол қабл, 5 сол қабл ин камтар ғайри имкон буд. ман худам ба худам масалан ман чӣ хел 8 сол пеш ё 10 сол пеш чӣ хел будам, баҳо доданам гумон аст, яъне ки душвор аст. шояд ҳамин хел бошад, намедонам. хай шояд ин таъсири ягон чизе бошад ки ба зеҳни ман, ба фаҳмиши ман, ба муносибати ман таъсир расонида бошад. ман истисно намекунам. шояд ангезаҳое дар хислатҳои ман, ангезаҳое дар характери ман шояд ки буданд ва агар ягон касро ранҷонида бошем, мо албатта дар ин моҳи шарифи рамазон узр мепурсем, агар дидаву дониста ё ки нафаҳмида ҳам бошад. лекин то он ҷое ки ман худама мешиносам ва то он ҷое ки насиҳатҳои падарам, насиҳатҳои модари азизам дар гӯшам аст, ман кӯшиш мекунам ки бо ҳама якгуна бошам. ман 16 соли охир дар телевизиони Азия раис ҳастам масалан. яъне ки 16 сол мақоми ман не баланд шудааст, не паст. ва шояд ки ман гумон мекунам ки 16 сол ҳамин хислати ман як хел рафта истодааст. аммо хислати ману шумо аз як паҳлу боз инсонҳо ҳар гуна қабул мекунанд. он чизе ки дар гирду атрофи онҳо рух медиҳад, аз ҷумла ба инсонҳо ҳар хел баҳо медиҳад. шояд ки дар баъзе ҳолатҳо шояд ки дурусттар сухан карда бошам ё ки дурусттар ҷавоб гардонида бошам ки дар дили онҳо ё ки дар фикри онҳо маро ҳамин хел қабул кардагӣ бошанд. шояд ман истисно намекунам. инсон ки мо зинда ҳастем, шири хомхӯрда ҳастем, дар ҳар хел, аммо ҳаст ҳолатҳое ки мо баъзан метавонем ки чунин бошем, аммо асли мо дигар намешавад ку. яъне ки хислати мо чӣ хеле ки ҳастем ҳамон хел мемонем. ва албатта инҷо аз рӯи баҳои аксарият хулоса баровардан дар кор ки кани аксарият чӣ мегӯянд. агар аксарият гӯянд ки не ҳамон Аъзамхон Акбаров каттача ё ки Аъзамхон Акбаров мутакаббир ё ки кибраш зиёд ё ки одама назараш намегирад, агар аксарият ҳамин хел гӯянд, ин чиз ба албатта аҳамият дода ислоҳ шудан дар кор. лекин аксарият чунин набошад, боз ҳам аз худ серталабиро кам кардан дар кор нею. ҳама кати як хел, ҳама кати некбинона, хайрандешона рафтор кардан дар кор. шояд ҳамон нафароне ки дар бораи ман ҳамин чиза мегӯянд, шояд дар рӯбарӯи ман мегуфтанд беҳтар мешуд. айни ҳолам ман қабул дорам. агар эрод гирифтанд, ман аз шумо сипосгузор ҳастам ки барои аз худ нарафтани ман саҳм мегузоред. ман кӯшиш мекунам ки як хафагӣ соли зиёд диламба гирифта нагардам, барое ки вай худама касал мекунад. як кас ба бахилӣ накунад. медонед, одами бахил аввал худаша мехӯрад. ҳамун бахилӣ ранги кислата. ҳамун дилатон ба ҳамун кислата пайдо шавад, ҳамун бахилӣ аввал худатона мехӯрад. бовар кунед, саломатитон гум мешавад.
оромона фикр карда ҳаётатонро нақша карда мақсад гузошта наметавонед, барои ки чӯ вай анда мошини зӯрашай мананда нест, чӯ вай анда хонашай, чӯ вай имрӯз намедонам тӯяш меолани ман кам, чӯ вай ин, чӯ вай он. гумон мекунам ки нафаре ки ҳамин хел аст вай касал бемор вай. бовар кунед ва чӣ қадаре ки мо бахиле аз худ дур кунем ҳисси бахилия, ҳисси чизе мегӯяд вая бадбинию дигар хислатҳои гандагӣ аз худа мо дур кунем, ҳамон қадар дила мо рӯшантару қалба мо сабуктару саломатия мо бардавомтар мешавад. ман муроҷиат мекунам ба бинандаҳои азиз ки аз ҳамин гуна хислату рафторҳо худдорӣ кунанд ва худро дуртар гардонанд. солҳои қабл шуморо эълон мекарданд ё поёни баромадҳои шумо менавиштанд ки Азам Акбаров, аммо чанд соли охир Азамхон Акбаров. ман медонам ки шумо аз аввал Азамхон Акбаров. хай намедонам, шояд ки мардум хубтар шинохтанд. шояд ки чунин шуд. рости барои ман сахт муҳиму принсипиалӣ ҳам набуд ки мана ин хел гуфта ҷиғ зананд. баъзеҳо Мирзо Аъзамам гуфтагӣ, баъзеҳо Аъзамхоҷаям мегӯянд, баъзеҳо Аъзамам мегӯянд, Аъзамҷонам мегӯянд. ин шахсан барои ман ин чиз сахт чизи муҳим не. муҳим он аст ки инсони хуб бошему, муҳим он аст ки номамо мувофиқ рафторамон бошаду, муҳим он аст ки гуфтан кати ислоҳ накунему, чӣ мегӯянд, рафтору кирдор кати мардум худаш шинохта мегирад. Ки будию, ки шудию ва ки ҳастӣ, хусусан мардуми хуҷанд одамшинос. барои ҳамин шояд ки бештар ба ҳамин чиз аҳамият намедоданд ва шояд ки шинохтанд ё ки хубтар муаррифӣ гардидам, шояд ки чунин бошад. намедонам, рӯзи гап сабабаша ман чандон чуқур фикрам накардам. ба ин чиз аҳамиятам намедодед аз аввал? рости не. Аъзам нависанам мо розӣ будем, Аъзамҷон нависанам розӣ будем, Аъзамхон нависанам мо розӣ. мо ба ягон кас эътироз надорем. анакнун ман ровиёни ҷавонро бо иҷозати шумо назди экран наздиктар даъват мекунам, зеро ки ҳама камбудӣ доранд ва хосатан онҳое ки корро нав шурӯъ карданд ба камбудӣ тамом фурӯ рафтан гӯем иштибоҳ намекунем. албатта мо аз онҳо умеди нек дорем ва албатта ман ҳам худамро ба онҳо ҳамроҳ мекунам. имрӯз ровиёни ҷавон чӣ камбудиҳое доранд ва ман гоҳ бисёр мушоҳида мекунам сохтани овозҳо. масалан мо алон бо шумо табиӣ ҳарф зада истодем, вале ман баъзан нафаронро мебинам ки бинандаҳои азизу арҷуманд ва боз аз шумо пурсидан ин кор ягон бадӣ надорад. ин кор ягон бадӣ надорад, аммо дар як вақти муайян ман худама дар ёд дорам ва ин чиз ба ягон кас пӯшида нест ва худамам ҳангоме ки дар дарун фикр мекунам ва ба ёд меорам ва то он ҷое ки ман худро хуб дарк мекунаму эҳсос мекунам, ман бисёр кӯшиш мекардам ки дар давраҳои донишҷӯӣ вақте ки ровигиро нав оғоз карда будем, ба Александр Васильевич Масликов тақлид мекардам. ман ин чизро рӯст намекунам ва ҳама ин чизро ва ҳатто буданд он солҳо вақтҳои донишҷӯӣ мана Масликови Хуҷанд мегуфтанд. ҳамон давраҳое ки ман масалан ровии КВН будам. ман аслан ровигӣ аз ровигии чӣ хел гӯям бутуна ҳамин коркати ба таври касбӣ машғул шудана аз давраҳои КВН оғоз кардагӣ. ҳамон давраҳо мегуфтанд ки шумо Масликови КВН, яъне ки будааст дия ҳамун ҷанда камтар оҳангу ҳамту шеваю ё ки тарзи гуфтори Масликов бар ин мекардем ки мардум ҳамин хел эҳсос мекарданд, ҳамин хел қабул мекарданд. барои чӣ ман гуфтам ки ин табиӣ то як услуб, шева ва сабки худа дарёфт кардана ҳар як нафар аввал ба ягон нафари дигар масалан шояд ки камтар тақлид мекунанд ва шеваи гуфтори ҳамун каса такрор мекунад ва мехоҳад ки ба гуфтораш ба гуфтори ҳамун нафар монанд бошад. бобати он ки барандаҳои ҷавон сохтакорӣ мекунанд, агар онҳо дар ҷустуҷӯ бошанд то як худашона ёфтана, то як равияи худашона, стили худашона ёфтана, бигзор эксперимент кунанд.
یک بار این خیل یک بار این خیل تو خودشون یافتن. اما وقتی که الکای آنها سالهای زیاد در صحنه میایستند و سبک خودشون رویه خودشون پیشکشی مردم نمیکنند و همانا با تقلیدکاری ادامه میدهند، این البته چندان کاری خوب نیست. اما من در مسئله نسل نوی راویان و سخنوران جوان تنها خوبش را گفتنی هستم که پیدا شدند یک زمره جوانانی که بسیار و بسیار زیبا با شیوه برا، با اینتوناسیون و دیکسیون به خود خاصی قابل قبول سخن میکنند و یکی از آنها البته شما هستید. سپاس. با گفت خوجندی ها که ما شماهای همتون نظر ما گرفتگی. رحمت که از نظر شما ما دور نه در واقع هم همین خیلی است. تشکر. تجربه تویروی شما البته کم نه، سالیانی زیاد است و کدام روز یک به خاطر آوردم قریب که 24 سال شده است. 24 سال. همین تجربه یک شاخه یعنی که خدمت رسانی ما در بعض معرکه ها 24 سال شده است. نمیدونم این کم است یا بسیار. میانه گوییم. حالا شما باید زیاد خدمت کنید. شما هم بسیار نیکبین هستید. سپاس. با فکرم با مرور زمان، با مرور وقت، سطح، صفت، قدر، من در نظر دارم قدری سخن بالا رفته ایستاده است. مثلا نسبت به 10-15 سال پیش الکای امروز مردم اهمیت میدهند که راوی چی میگوید، راوی محتوای سخنرانی راوی چگونه است، راوی چه خیلی خدمت میکند. من بر علا احساس میکنم همین فرقیت میبینم که سالهای پیش شاید که یگان کس بیاد و یگان تو گپ زده ایستاد شد میگفتن. لیکن ذوق مردمم، فرهنگ مردمم بالا رفته ایستاده است. سطح مولوی مردمم بالا رفته ایستاده است و یا الکای میخوان که با امکانیتشان موافق الکای خدمت رسانی بلند طلب میکنن. گپ های کوچگی الکای قابل قبول نیست. من احساس میکنم، من مشاهده میکنم که نسبت به 10 سال پیش راوی های امروزه بسیار در سطح کوشش میکنند که در سطح بلند، در سطح بسیار فرهنگی سخن کنند و معرکه رو کدام معرکه نباشند یک حسن تازه بخشند، حسن خاصه بخشند و مردم این چیز رو الکای احساس میکنند، خوب درک میکنند. یعنی که این چی گفت پیشا همه خیلی بود. من خودم هم در یادم هست، حتی منم به همین خیلی حالت ها بسیار فرامدگی که همین گپ میزنید مردم اهمیت نمیتین. چی که گویید و تو چی گفتاسی هم نمیگفتن. الکای حاضر این خیلی نه و من گمان میکنم که 100% باوری دارم که تا رفت ذوق و فرهنگ مردمم، ذوق و فرهنگ نماینده های فرهنگم، صنعتم بالاتر میرود. ما نباید قناعتمند باشیم که من همین خیلی شدم اکنون بس. من به همینش بس. هستن همین خیلی آدم ها مثلا. اینم مقصد به وابست. شد من به همینش بس. لیکن شما اگر این خیلی گویید دور نیست آن روزی که یک جوانی که با شما رسانیده نمیتوانید، اگر شما از رشد کردن باز مانید و جوان شما میگذرد، شما از دوره بیرون میشوید. اینم قانونی رقابت، اینم قانونی زندگی. بابت رقابت گفتید شما خودتون مبادا رقیب دارید؟ ما که میگیم شما استادی ما. من همه رقیبی خودم حساب میکنم. حتی شما رو هم رقیبی خودم حساب میکنم. با مضمون خوبش. از کدام جهت من لازم میفهمم. هستن تابش ها و هستن جهت هایی که من حساب میکنم که انمی جهتی شما از من بهتر است. رقیب نه به آن معنایی که من شما رو چشم دیدن ندارم. رقیب به آن معنایی که یک جهتی شما من فکر میکنم که همون جهتی شما از من بهتر است و من کوشش میکنم که در خود همین جهت ها رو رشد دهم. از همین جهت من شما رقیب میبینم، برای که بعضی جهت های شما از نگاه من گمان میکنم که در بعضی حالت ها از من بهتر شما. برای همین من همین чиза میبینم، میگم که اینا منبع конкурент. То есть конкурент это человек, который заставляет тебя двигаться и идти вперед, а не тот, который тебе мешает. البته من منظوری رقیب گفتنی من این رقابتی سالم من در نظر دارم. رقیبا هر خیل میشن، رقیبا نمیدونم خانه یکدیگر میسوزانن. خدا از این خیل اینا الکه رقیب نه، اینا دشمن. رقیب
манзур аз ин гуфтаҳои ман ҳамон аст ки рақиби солим, яъне ки дар майдони ҳунар рақобат мекунанду зиён намерасонанд якдигарба. ман ҳамина дар назар дорам. беҳтарин, мо вақте ки хурд будем, лоиҳое ки аз ҷониби шумо ташкил мешуданд ба мисоли деҳаи нав, коридор ва дигар то ҳол мардум ёд мекунанд ва то ҳол фаромӯш накарданд. сабаби ба хуни мардум ҷой шудани ҳамон лоиҳаҳоро шумо дар чӣ мебинед? ҳамон замон ҳамин гуна лоиҳаҳо набуданд ё ин ки идеяҳои вай лоиҳаҳо куллан фарқкунанда аст? ман гумон мекунам ки ҳамон гурӯҳи эҷодие ки ҳамон вақтҳо ҳам филми деҳаи наву ҳам филми саргузашта ба навор гирифтем, қабл аз ҳама ман бояд бигӯям ки ин тасмими хуршед продакшн, яъне ки бо роҳбарии хуршедако улмасов сурат гирифта буд ва он давраҳо мо дар радиои Тирос кор мекардем. ҳамон вақтҳо тасмими ба навор гирифтани ҳамин филм гирифта шуда буд. якта сабабаша ман баръало метавонам ки гӯям ки ҳамин филм ман гумон мекунам ки чандон аз ҷиҳати касбият, аз ҷиҳати профессионализми филмбардорӣ чандон ҷавобгӯи он стандартҳои филмсозӣ нест. аммо ба гуфти шумо то ҳол дар дилу дидаи мардум боқӣ мондааст ва ҳоло ҳам ба гуфти рӯсо с удовольствием смотрят, тамошо мекунанд бо як завқи баланд. ман гумон мекунам ки яке аз сабабҳои асосӣ, ман аз худам ҳамин чизро эҳсос кардам, ман ҳам яке аз таҳиягарон, яке аз сценарионависон ва бозандагони нақшҳои ҳамин филмҳо будам. то он ҷое ки ман ёдам ба ҳаст, ман медонед ман дар мегирифтам бо як ҳисси баланд, бо як завқи баланд. ҳар рӯз хобам намебурд шабба. сахт мехостам ки тезтар саҳар шаваду тезтар майдони навор равиму тезтар ҳамин саҳнае ба навор гирем. яъне ки гумон мекунам ки ҳар ҷое ки меҳри самимӣ гузошта мешавад, ҳамон кор дар зеҳни мардум, дар қалби мардум ҷо мешавад. ман яке аз сабабҳоша дар ҳамин мебинам. набошад агар ҳозир чота кинокритики ба қуввата монеду гӯед ки ҳамин филм чӣ хат мезанад аз нуқтаи назари филмсозӣ, ман касбията дар назар дорам. лекин кимчхел ҳамин чиз, ҳамин филмҳо халқӣ шуда монд, дили халқ ба ҷо шуд ва сабабаша ман дар ҳамин мебинам ки дар ҳақиқат бо як самимияти баланд, бо як меҳри хоса ҳама иштирокчиёни филм аз таҳиягарон то бозандагони нақшҳо бо як меҳри баланд, муҳаббати баланд ҳамин чиз ба рафтор карданд ва ҳамин муҳаббат меваҳои ширини худаша дод ки то ҳол пас аз 22 сол ҳам ҳамин филмҳо мардум мекованд, ҷустуҷӯ мекунанд. аз як ҷиҳат шояд ки аз рӯи ҳисси носталҷӣ бошад ки ҳамон солҳоро ба назар ба ёд меоранду як ҷавонии худашонро ба ёд меоранд. лекин ҳамон солам вақте ки ҳамин филмҳо манзури мардум шуда буд, ин қадар ажиотаж буд ки ин қадар мардум кофтукоб мекарданд, дискоша мекофтанд ки ҳамин филмҳо аз куҷо гирифта ёбем. шояд ки сабабаш ҳамин бошад. бале онҳое ки нақш офариданд, ман гуфта метавонам ки симоҳои шинохтатарини кишвар, ба мисоли онҷо ман метавонам гуфта ҷонибек муродов онҷо буданд, дилноза каримова, устод ҳасани камол ва дигар симоҳои шинохта. ва то як андоза дар ҳамин филм иштирок кардани онҳо ҳам сатҳи маҳбубияту сатҳи обрӯву нуфузи онҳоро то як андоза болотар бардошт. гумон мекунам ки шояд ки баъзеҳо ба ин чиз иқрор нашаванд, аммо ҳақ асту рост, мана муҳтарам оператори мо адса задан, шояд баъзеҳо ин чиз ба иқрор нашаванд, лекин ман бо масъулияти том гуфта метавонам ки ҳамин филм ҳамаро обрӯ гирон дод, аз калон то хурд. ҳамон замон буданд иштирокчоне ки як бор ман фикр карда баром, як бор ман маслиҳат кунам барои нақш офаридан. не, дар ин кор гумон мекунам ки хуршедако улмасов бисёр моҳир буданд. он кас ҳамин хел пешниҳод мекарданд ки ягон кас рад карда наметавонист. зеро ки имрӯз худатонам воқиф ҳастед ки розӣ шуд. аҷоиб аст ки ягон кас пулӯӣ намекард. ягон кас маблағ гирам, ман ин бо чанд пул кор мекунам намегуфт. ҳамин идея пайдо мешуд, ҳама девонавор ҳамин идея мечаспид. бовар кунед, девонавор ман гуфтосиям ба мазмуни хуб аст. барое ки имрӯз истифода бурдани чеҳраҳои шинохта хеле мушкил шудааст. ман як бор маслиҳат кунам, ман як бор фикр кунам,
ба ин хотир ман пурсида истодам ки он замонҳо он солҳо чӣ гуна буд? он солҳо камтар ҳама умуман мардум оддитару содатар будем ҳамаҳа. ин хел сахт ман гумон ҳозир ёдам ба омада истодааст Дилором Қурбонова, Ҳасани Камол, Рустам Исоев, дигаро ва ёям сатҳашон паст набуд. лекин рафторашон содатар буд. Бо онҳо суҳбат кардан осонтар буд. Ягон ҷо ба даъват кардан осонтар буд. То як андоза шумо дуруст гуфтед, ҳозир андаке душвортар шудааст. Камтар ин хел сипоҳ, камтар ин хел сипоҳсолорӣ мекунанд. Баъзеҳо, ҳамашон не. Лекин аксарияташон албатта хоксор ҳастанд. Ман замони авҷи коратонро ба хотир овардама. ба фикрам маълумам шуда. Шумо аз сабабаш пурсидед, шуд ки дар чеҳраи манам ҳамун сабабаш ҳозир падидор гашт ки завқ, меҳр ва хоҳиши баланд бисёр корҳоро анҷом медиҳад. иқдоми наҷиб аз мағозаи либосҳои мардонаи асл. Ба таваҷҷӯҳи домошавандагон мерасонем ки агар шумо тамоми сару либосҳои тӯёнатонро аз мағозаи асл харидорӣ кунед, ба шумо як адад курта ва галстуки домотӣ тӯҳфа карда мешавад. Бояд қайд намоем ки аз мағозаи асл тамоми либосҳои мардонаро вобаста ба 4 фасли сол пайдо кардан мумкин аст. Аз қабили пойафзолҳои замонавӣ, шиму костюмҳои шинаму зебо, курта ва галстукҳои замонавӣ, либосҳои варзишӣ ва дар умум зиёд аз 200 намуди либосҳои мардона танҳо аз давлати Туркия инҷо ҷамъоварӣ шудаанд. Суроғаи мо шаҳри Хуҷанд, бозори марказии Панҷшанбе. Телефон барои маълумот 628 22 22. Олами зебогӣ дар мағозаи асл. Фарзандони шумо нафароне ҳастанд ки дӯстои наздиктарини ман, зеро ки мо бо Саид Акбархон, Азимхон ва Саид Аминхон бо ин нафарон бозӣ карда калон шудем. Ва ҳамин пандемия боис гардид ки аз байни фарзандони шумо Акбархон як равияи махсуси худро пайдо карданд бо исми Дадои Умедҷон. Дар аввал мабодо шумо нагуфтед ки фарзандам ин ба статуси ман, ба мақоми ман як таъсирашро мерасонад. Ман ки роҳбар ҳастам, маро кам нестанд инсонҳое ки мешиносанду эътироф мекунанд. Ҳамин гуна суханон нагуфтед мабодо? Рости гапа гӯем, рости гап ҳамин чиз тавассути шинохтани вай мардум манаям боз бештар шинохтанд. Баъзан ҳолатҳо мегуфтанд ки шумо Дадои Умедҷон гуфта ангушти ҳайрат мегазидан. Гуфти Русо, мне было приятно. Гандагиша ки бо ҳамон одам писари шумо гуфта мутаассиф шавад агар ин бадбахтӣ. Агар мардум бо як чеҳраи кушод, бо як хурсандӣ гуфт ки фалончи писари шумо гап нест. Это приятно. Ин хурсанд танҳо хурсанде меорад. Ва ман як зарра ҳам пушаймон нестам ки масалан дар як муддати муайян писарони ман ба ҳамин кор даст заданд ва дар ҳамин ҷода фаъолият мебаранд. Онҳоям гумон мекунам ки дар ҷустуҷӯ ҳастанд. Ва рӯзе фаро мерасад ки онҳо касби асосии худ ва равияи асосии худро дарёфт мекунанд ва шояд аллакай дарёфт кардан ва оҳиста оҳиста дар ҳамин ҷода қадамҳои устувор мегузоранд. Хулас ман зид набудам, баръакс хурсанд будам ва аз пушти писарамам ман боз обрӯм баландтар шуд. Бизур аз инам баландтар бошад. Беҳтарин. Бинандои азизу арҷманд, мо дурударо суҳбат кардем ба он хотире ки то фурсати давомкушоӣ мо вақт доштем, имкон доштем. Ман дар анҷоми суҳбат ба устод Аъзамхон Акбаровҷонӣ сипос мегӯям ки ба аввалин пешниҳоди мо не нагуфтанд. Ман сипосмандии худро ба устод мерасонам. Албатта ин сипосмандиам аз номи телевизиони Сомон HD ба телевизиони Азия. Ташаккур зиёд. Ба шумо раҳмат ки омадед ва ман умед баром мебандам ки ин посухҳои шумо як таъсири худро расонид ба инсонҳое ки моро тамошо карданд ва ба инсонҳое ки маълумот аз ҷониби шумо даркор буд. Ман эҳсос кардам, Маҳмудхон, ман хеле хуб дарк кардам ки шумо бо саволҳои худ мехоҳед ки як чизи муҳима барои худатон аз ман кашида гиред. Дар ин бобат ман одами зихна не. ҳар чизеро ки фоидабахш бошад барои дигаро, махсусан барои ҷавонон,
من در خود نگاه نمیدارم. از همه جهت ما باید که نسبت همدیگر ولمت باشیم. ولمت با عباره تاجیکیش هم دستکشاد، خیراندیش، نیکبین باشیم. اگر ما احساس کنیم که با یک سخن ما، با یک نصیحت ما یا که با یک راهنمایی ما برای یک نفر فایده میبخشد یا که همون نفر کارش بود میشد یا که همون نفر توسط همون گفتگی شما یا که راه نشان دادن شما یک چیز آموخته برای پیشرویش همون چیز تاثیر میگذارد، این کار کردن در کار. ما با دادن، ما هم دادن ما در کار. آدمی که بخس میکند، آدمی که زخنگی میکند، آدمی که بخیلی میکند، نه خودش پیش میرد، نه گرد و اطرافش اعضای راضی میشود. برای همین برای بسیار هم صحبت کشاد و صحبت صمیمی تشکر میگویم. از سوالگزاری های شما من راست گپ الهام گرفتم. بعضی ها سوال میتید جواب دادن نمیخواهید. راست شما چنان سوالگزاری کردید که میلی به سوال های شما جواب دادن دوچند شد، الهام هم بیدار شد و گمان میکنم که این صحبت هم برای تماشابینان عزیزی ما یک مفید میشود، یک مورد بهره برداری قرار میگیرد. اگر از صحبت امروزه ما تماشابینان عزیز یک ذره فایده، یک ذره عبرت گیرند، ما خود را خوشبخت و خوشنود می حسابیم و بگذار همه ما را در این ماه شریف رمضان خداوند در پناه عصمتش نگه دارد. هر نیت و آرزوهای نیکی ما از درگاه خداوند عملی گردد. ما باید خدا را شناسیم، خود را شناسیم، جامعه خود را احترام کنیم، مردم را احترام کنیم و مردم و به وطن عزیزمون خدمت کنیم. رسالت اساسی انسان این خدمت کردن است. پیش از همه به پدر و مادر، پیش از همه به مردم، به خویش و اقربا و به یار و دوست و فرزند و همسر. همین سخنهایی که استاد قید کرده گذاشتن، من نیز شاد و شریک هستم و میگم که در کوری است. بیننده عزیز و ارجمند، من از نام شما نیز تکرارا با استاد جانی سپاس میگم و من یک چیز رو در انجام قید کردنی هستم که این آخرون صحبتی من و شما نه. البته من امید میکنم که ما باز موضوعهای دیگر داریم که صحبت کرده باشیم. با شما صحبت کردن محمود خان برای من گوارا است. شاید که 5 سال پیش چنین گوارا نبود چون امروزه، لیکن امروز من دیده ایستادم که شما هم از جهت ذهنی، از جهت مهارت کسبی رشد کرده ایستادید. طرز سوال دادن و منطق سوال گذاری شما به من خیلی پسند است و عموما در مجموع با شما بر این جوانا صحبت کردن برای ما بر این نفرانی که مثلا در میان سالی قرار داریم و تا یک اندازه کوچک تجربه داریم بسیار گوارا است. تشکر. سلامت باشید. شما با موفقیت. رحمتی کلام. برای کار. بیننده عزیز و ارجمند، فرصتی افطار کردن هم اومد و ما به شما وعده میدیم که در افطاری نوبتی حرکت میکنیم که باز هم سیموی دیگر رو دعوت کنیم و با همون سیمو با صحبتی ضروری آراییم. در انجام تکرارا با طرفخانه دوستی جوانی سپاس میگیم که برای ما اینقدر شرایط فراهم آوردن و هر اون انسانایی که در پیش توی معرکه دارن و یا برای افطار کردن یک جایی موافق جستجو کرده ایستادن، ما البته طرفخانه دوستی رو توصیه میدیم.